салом дӯстон, трансфермарк 19 футболбози ҷаҳонро аз 100 миллион евро боло нархгузорӣ кард. 5 нафари аз ҳама қиматтарин бозингарони Реал Мадрид ва Манчестер Сити ҳастанд. Ҷуд Беллингем бо арзиши 180 миллион аз ҳама футболбози гаронбаҳо будааст ва ӯро дар зинаи аввал гузоштанд. Бо ҳамин арзиш 3 нафари дигар боғузорӣ шудаанд. Инҳо Эрлинг Холанд, Винисиус Жуниор ва Килиан Мбаппе мебошанд. Дар панҷгона Фил Фоден ҳаст ки нархи ӯ ба 150 миллион евро баробар аст. Акнун ба пешниҳоди хабарҳои муҳими олами трансферӣ оғоз мекунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред то ин ки видеои моро нафарони зиёдтар тамошо кунанд. бо наздикшавии мавсими нави футбол ҳаяҷон ва интизориҳои мо то рафт бештар мешаванд. дар ин рӯзҳои пуршиддат ва пур аз эҳсосот вақте ки мо чашмони пур аз умед ба экранҳо менигарем, як икс дар паҳлӯи мо аст. ба шумо тавсия медиҳем ки ин бозиҳои зебо ва ҳаяҷонбахшро бо як икс тамошо кунед. он ҷо шумо на танҳо метавонед бозиҳоро дар пахши мустақим тамошо кунед, балки ба дастҳои дӯстдоштаатон шартгузорӣ кунед ва ба муҳити ҳаяҷон ва адреналин фурӯ равед. ин ҷо ба қайдгирӣ осон ва пардохтҳо аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошанд. муҳимтар аз ҳама, барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонуси то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди AMG 0777 пешниҳод мешавад. ссилка дар комментария. бозӣ кунед, аммо одат накунед. нашрияи Independent менависад ки Ҷуд Беллингем нияти бурдани Трентро ба Мадрид дорад. шартномаи дифоъгар бо Ливерпул бошад баъди як сол анҷом меёбад. ин гап хабарҳо ҳам дар ҳоли ба миён меоянд ки кори равзанаи тобистонаи трансферӣ дар авҷ аст, вале бо эҳтимолияти зиёд агар ин трансфер амалиам шавад, ин тобистон мо Трентро дар Мадрид намебинем. зеро тими Мадрид ба бозингарони хатти дифоъ сахт ниёз пайдо накарда, аз ҷониби дигар барояшон ҳам омадани бозингар ба ҳайси агенти озод қулай ва пурманфиат аст. аз ин рӯ мадридиён ба мисоли Мбаппе метавонанд Трентро низ бепул биёранд. агар атрофи худи ниятҳои рафтани Трент аз Ливерпул ҳарф занем, ба назарам бо рафтани Клоп ин тоифаи бозингарон ҳам хоҳиши зиёди дар сафи сурхон монданро намехоҳанд. будани беҳтарин муаллифи ассистои голӣ аз миёни дифоъгарон дар таърихи премер-лигаи Англия албатта ки барои дилхо дастовол муҳим аст. аз солиёни зиёди баромади Трент дар сафи Ливерпул медонем ки ин бозингар чӣ қадар арзиши муҳим дорад. барзами ин дӯсти ягонаи Беллингем дар сафи мунтахаби Англия дар сурати рафтанаш ба Реал Мадридам ба ҷониби Ҷуд ассистои зарурӣ ва нотакрор метавонад ирсол намояд. ҳарчанд мо чунин ассистҳоро дар Евро 2024 надидем ва ҳардуи ин нафарон дар қатори англисои дигар шикастахӯрда аз Берлин баргаштанд, вале дар сурати якҷо шудан дар Мадрид кулли чизро метавонанд бо хушнудиё ҷуброн кунанд. то ин фурсат албатта ки дилхокор шуда метавонад. Трент Александр-Арнолд агар бо пешниҳоди Беллингем метавонад ба чемпионати Испания равад, Адриен Рабьо бошад баръакс ормони бозикунӣ дар премер-лигаи Англия дорад. дар ин бора чун ҳарвақта Фабрицио Романо менависад. Рабьо айни ҳол агенти озод буда бар зами орзуи бозикунӣ дар Англия ҳамчунин аз лигаҳои дигар ҳам пешниҳод дар даст дорад. озод то ҷои Рабьёро ба Ливерпул мебаранд, вале ин тим сари ин трансфер кор накарда истодааст. чӣ тавре аз баромади мунтахаби Фаронса дар Евро медонем, ҳарчанд фаронсавиҳо дар умум заиф будам, вале ин ҷингилямӯи собиқи Париж бозии бад надошта буд. танҳо як гапи боварибахше ки зидди боздоштани Ямал гуфта буд, ахиран ба сараш чун мем рехт. аслан дар сафи Ювентус ҳам ин бозингар аз замони Роналдо бозӣ дошта, як замон овозҳо оиди фурӯшаш зиёд буданд, вале бо баргашти Алегри ба Турин ба яке аз бозингарони калидӣ табдил ёфт ва шумораи хейтиронаш ҳам кам шуданд. мавсими қаблии бошгоҳиро бошад бо 35 бозию 5 гол ва 3 ассист ҷамъбаст карда буд, вале бо вуҷуди ин, агарчи бозингар орзуи бозӣ дар Англия карданро дошта бошад, ин тобистони дарози трансферӣ албатта мо метавонем гузаришашро ба ватани футбол шоҳид шавем. агарчи корҳо дар ин самт ба айби ягон тараф зиёд кашол ёбанд, пас мо медонем ки модари Рабьё чӣ гуна тариқи ҷанҷолҳо нафарони норозиро ба зудӣ розӣ мекунад. як трансфери бузурги дигаре ки ин тобистон бо иштироки тимҳои англисӣ сурат гирифт, ин харидории нави Арсенал аст. Арсенал бо арзиши 50 миллион евро дифоъгари 22-солаи Болония Рикардо Калафиориро харидорӣ кард. бо ин дифоъгари ҷавон шартнома то соли 2029 баста шуда, дар сурати фурӯши минбаъдаш Базели Швейтсария ҳамчунин тарбиятгари асосии 50% маблағи фурӯшро ба даст меорад. чӣ тавре медонем, вобаста ба мавсими муваффақи порсолаи Болония таваҷҷӯҳ ҷониби бозингаронаш ба якборагӣ зиёд шуда буд.
каляфёри новбаста аз баромади номуваффақи итолиёвиҳо дар Евро 2024 ҳам худро хуб нишон дод. Маҳз чунин дурахшиши хуссаи ин дифоъгар боиси он шуд, ки тӯбчиён ба осонӣ ва бе ягон фикри зиёдатӣ аз бари 50 миллион евро гузаштанд. Каляфёри бошад аллакай чун Малдини Нави ном бароварда дар сафи Арсенал бояд ки арзандаи чунин харидории гарон бошад. Мумкин бо овардани чунин бозингарони пурмаҳорат Артета ахиран тилисми музаффариятҳои устодаш аз Ситиро дар пойгаи қаҳрамонӣ шикаста метавонад. Як бозингари ҷавони дигаре ки мавриди таваҷҷӯҳи абардастҳо қарор гирифтааст, Хави Симонс аз Нидерланд мебошад. Диққатҳо ҷониби ин бозингари ҷавони голландӣ аз ҷониби Бавария зиёданд, вале ин ҷо МЮ мехоҳад дар байни савдо дарояд. Манкуниянҳо аллакай баъри харидории Хави вориди рақобат шуда, бо зарби пул метавонанд корро ба самти худ тоб диҳанд. Нимоядгари ПСЖ Хави Симонс низ ба мисоли Калафьори дар Евро 2024 худро хуб нишон дод ва бо тимаш то ниманиҳоӣ расида буд. Дар бораи иштиёқ нисбати ин бозингар аз ҷониби Манчестер Юнайтед Элкуиб менависад, вале айни ҳол муддаиёни асосӣ барои харидории Хави мюнхениҳо мебошанд. ҳамзамон манкуниянҳо ҳам бар онанд, ки то ҳол баҳри овардани ҳамшаҳрии Тенхак ба Олд Траффорд дер нашудааст. Ин ҷо албатта аз ПСЖ ҳам чизҳои зиёде вобастагӣ доранд. Парижиён бозингари худро 90 миллион евро арзёбӣ намуда рекордмайстер бошад омодааст, ки қисман ин пулро пардохт намояд. Агар шаваду МЮ ин пулро яку якбора равон кунад, пас Симонс метавонад ба Англия равад. Чӣ тавре медонем, мавсими қаблӣ ин бозингари ҷавони тариқи иҷора дар РБ Лейпциг гузаронида буд. Бозингари 21 сола дар Челси бозии бошгоҳӣ 10 гол заду 15 ассист анҷом дода буд. Бавария ки ин бозингарро аз чемпионати худӣ мешиносад, албатта тайёр аст ки 90 миллион евро аз барои ин талант дареғ надорад. Вале чӣ тавре медонем, анҷомёбии охири корро аз зарби дасти пулдор мефаҳмем. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.